муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 ноҳияи Нуробод ба номи Асадулло Ғуломов калонтарин муассисаи таълимӣ дар ноҳия ба шумор рафта, солҳо боз ба таъмиру тармим ниёз дошт. мизу курсиҳо, шафату роҳравҳои он намои аслии худро аз даст дода, муассиса шадидан ба як таъмир эҳтиёҷманд буд. пас аз 14 соли истифода, муассиса бо кӯмаку дастгириҳои соҳибкори ватанӣ, роҳбари гурӯҳи корхонаҳои ғайюр Акбар Асадулло ба таъмиру тармим фаро гирифта шудааст. роҳбари гурӯҳи корхонаҳои ғайюр дар доираи корҳои созандагиву бунёдкоронаи хеш ҳамзамон дастгирии сиёсати роҳбарияти олии кишвар дар самти маориф ин муассисаи таълимиро аз ҳисоби худ комилан навсозӣ хоҳад кард. корҳои таъмиру тармим дар ин муассиса ҷараён дошта, маҳсулоти баландсифати сохтмонии ватанӣ ва молу маснуоти сохтмонӣ аз брендҳои маъруфи ҷаҳонӣ дар ин ҷо истифода мешавад. синфхонаҳо аллакай рангу бор карда шуда, фарши он бо маҳсулоти муосири гарминигаҳдоранда навсозӣ мегардад. толору роҳравҳои муассиса бошад, комилан аз таъмири муосир бароварда мешавад. дар 30 синфхонаи ин муассиса маҳсулоти баландсифати сохтмонӣ бо хусусиятҳои гарминигаҳдорӣ ва бо дарназардошти самаранокии нерӯ мавриди истифода қарор мегирад. кошинҳои сайқалёфтаву хушсифат ва хушнамо роҳравҳои муассисаро рангу реби дигар мебахшад. тавре аз наворҳо бармеояд, ҳолати пеш аз таъмири муассиса хеле нигаронкунанда буд. роҳраву фаршҳои корношоям, деворҳои рехта ва муҳити рангпарида гувоҳ аз шадидан таъмирталаб будани ин муассисаро мекард. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 ноҳияи Нуробод ба номи Асадулло Ғуломов ҳудуди 1000 нафар хонанда ба таҳсил фаро гирифта шуда, муассиса барои таҳсили 3000 нафар пешбинӣ мегардад ва дар он 30 нафар омӯзгорони соҳибтахассус ба муҳассилин таълим медиҳанд. ёдовар мешавем, ки муассиса соли 2008 мавриди истифода қарор дода шуда, ба хотири хизматҳои содиқона ба ватан ва саҳми назаррас дар рушду такомули Тоҷикистони соҳибистиқлол ба номи ходими давлативу ҷамъиятӣ собиқ муовини аввали сарвазири Тоҷикистон Асадулло Ғуломов гузошта шудааст. ҳамчунин дар доираи сиёсати созанда ва бунёдкоронаи роҳбарияти олии кишвар ва дастгирӣ сиёсати маорифпарваронаи давлату ҳукумат, гурӯҳи корхонаҳои ғайюр бо иқдомоти наҷибу созанда дар таъмиру тармими муассисаҳои таълимӣ саҳмгузорӣ мекунад. аз ҷониби роҳбари гурӯҳи корхонаҳои ғайюр Акбар Асадулло дар деҳаи дашти майдони ноҳияи Балҷувон, вилояти Хатлон, муассисаи таҳсилоти умумии асосии рақами 44 ба таъмиру навсозӣ фаро гирифта шуда, корҳои созандагӣ дар муассиса ҷараён дорад. муассисаи таҳсилотии умумии асосии рақами 44 16 сол қабл ба истифода дода шуда, бо мурури замон ба таъмир ниёзманд гардид. дар ин муассиса 150 нафар хонандагон ба таъмир фаро гирифта шуда, омӯзгорони соҳибтахассус дар он ба толибилмон дарс мегӯянд. солҳост, ки 6 синфхона бо масоҳати 4 ба 7 ва 2 ҳуҷраи омӯзгорон ба таъмири ҷиддӣ ниёзманд буд. имрӯз бо дастгирии ин соҳибкори ватанӣ мавриди навсозӣ қарор гирифт. алорағми таъсири гармиву сардӣ, муассиса бо маҳсулоти баландсифати сохтмонӣ таъмин мегардад, ки он дорои хусусиятҳои гарминигаҳдорӣ ва энергиясамаранокӣ мебошанд. синфхонаҳо бо фаршҳои замонавӣ, ламинатҳои баландсифат таъмир гардида, роҳравҳои муассиса бошад дар масоҳати 2 ба 27 бо кӯшинҳои аълосифат навсозӣ мегарданд. бинокорон дар ҷараёни корҳои таъмиру навсозӣ ҷаҳду талош меварзанд, ки сифатнокии корро таъмин намоянд ва маҳсулоту маснуоти сохтмонӣ ҳадафмандона истифода гардад. айни ҳол қисмати зиёди корҳои таъмириву навсозӣ ба итмом расида, муассисаи